Ассаламу алейкум, дорогие друзья, леди и джентльмены. Кстати, мы ҳамин гапа ёд гирифтем. Шумо ҳозир қарор доред дар канали Барори Кор. Бародаро, ин видеои мо кадесем барои чи ки се соперники ММВ тайёр шед. Се соперники грандиозни. Чихали просто грандиозни. О одамо на самом деле хонда метонам барои мо вибират кардем, гирифтемшон. А о одамое ки о акое ки видео кадан, рӯй кадан дар WhatsApp ман, дар Telegram ман, бачаҳако бахшиш ки ман шуморо гуфтум намешен. Просто на самом деле да уж как-никак шогирди шонай барои ҳамин гуфтум ки намешен. Бахшиш. Просто ман оскул меган чи меган, ман хали рэпер нестам. Ман просто я одами оддиим. Шумо на самом деле наметонистен хонда барои ми гуфтум ки намешен. Ман просто барои чи шумо нагирифтам бародаро, барои чи ки ман бачаҳакоро абешар кардам ки гарячи батл мезгардонам. Барои ҳамон бародаро. Кадоме ки боли мени хонда метона, ина ман рэпер нестам. Не ки ман ба фикрам ки агар бихонам метонам. Например, ин хали бихон бачаҳо, кадоме метонам ҳам хали хонда, майла марҳамат биё ки ман шуморо записат мекунам. Ман омади борбоат хонам ҷамъ кӣ тарк дакалад. Ма мехонам бо мезанам зарба. То охири умрат мара гӯш мекин тоба. А бачаҳо чокай отетика чокай тихда чокай ираҳа гумкай чокади антон чизм да чизтон ира медона шогирдишон. Бародаро, инам хали ма валлоҳ рэпер нестаму, лекин вроди метонам. Салому алейкум. MB aka устод ма қатитам. Короче, 7-1 бас набуда ки ба 10-1 кардӣ. Гуфтанӣ будам ки мо имрӯз омадаем ки короче транам хеле просто нигоҳ карда рӯ да бигем ки ҳамсинф биё биҷангем. Биё матран нишон метавонем чи ай Шапалоқои Бозоров, Маълими Бозоров. Короче ганда грип шидам, но рафтем. No Limit aka Rijal. Я гладиатор дай маракатон. Ма аллигатор байни иқа гӯспандо дамаем сабаби маншавии ҳаракатон. Ма да савенате парто уса гӯспандота маленки сифма наме арзи ба тариф ма. Ба 5 тариф ма кардани ай 5 тариф ма. Бояд каши мариф ма да сари сих ма. Палачи псих ма ки тым меги бика сих ма. Короче инам қадараш бастай. Давай. Диққат. Бачаҳако бахшиш зиёд мепурсам ки 1 минут шуморо ман мегирам. Иними ту ай пишти экран шитаги иним хе нигоҳ дорӣ ку? Права надорӣ? Бекор дар хона ховӣ? Мошина дорӣ? Ту метавонӣ ки дар таксопарки Барори Кор доставкаи курьер кор кунӣ. Гарантирую доход 7200. Прикинь, 7200. 20 заказ мебари 7200 кор мекунӣ. Ой таксиё ба фикрам хе кор намекунам. Ту метавонӣ ба велосипед кор кунӣ. Барои ҳамон бародаро кадоме да интерес най, ҳами описание дар номерои телефон ҳастай, метавонед занг бизанед, маълумота полни бифаҳмед. Салому алейкум. 10-1 старик. Бо батл меброем, короче идов ҳарифа я хеле дига мефаҳмонем. Let's go, виза қабул. Идов салом алейк тада не батланч. Ки кади? Оде. خوبی باد در نظری باد رحیما پریساد پادرسک ترچی بگم که رسا ساخت رنگیسان کفاسار خونو خلاف در چانتا بالا غذابی کدام پیراکی پاد والا نرفته نیمی راه زدن در بادم یا همه صدای جداد میکنیم اصلیش در باتل. سلام علیکم امی بیچ صبح امسی ویزفتا قبول کر 7-1 да набудам 10-1 да титу питт мекунам. Тайёрум 100% омадам ба дили пур. 10-1 визиф дода мега беақла ялтур. Рубарут собаради дести ташнай да хунат и фикра чи хели кади ба сард ё ки ба кунат. Натарс ма сах намекашум, аввал соб мекунам. Танга ки поён гита айди ҷо шикоф мекунам. Чо кади алла чи ба даҳанат гизай, як набуд механда ки хиёл мекунам фарангизай. Давомиш батлда мебинед. Барои ҳамин бачаҳако 7 каси дига биё ҷамъ мешем конкретно. Ҳами MMB просто хе намедонам лах туб мекунем чи хе мекунем ки штаби MMB ами ҳама мухлисо бугӯяд ки MMB бой дод.
биям кора кунем. Ман уверенам аз шумо. Барои ҳамин бачаҳако нагуфта намонем. Мир вас шумо дому. Бахав вас в гостях. Let's go!